ассалому алайкум тамошобинони азиз. ин дарси 12-ами ман мебошад, яъне дарси 12 дар бораи забони JavaScript. ман дар ин дарс мехоҳам гап занам ба шумо дар бораи функсияҳои JavaScript, яъне функсияҳо барои чӣ хизмат мерасонанд ва функсия гуфта чиро мегӯянд. асосан умуман дар бораи функсияҳо. функсия мафҳуми калидӣ дар JavaScript мебошад. хусусияти мафҳуми забон функсияҳои дастгирии дараҷаи аввал мебошад. ҳар як функсия объект мебошад ва аз ин рӯ онро ҳамчун объект идора кардан мумкин аст. ба мо аксар вақт лозим меояд ки як калимаро дар бисёр қисматҳои барнома такрор кунем. масалан ҳангоми татбиқ кардани меҳмон, ҳангоми аз сайт рафтани меҳмон ё ҷои дигаре ба шумо лозим аст ки як паёми зеборо нишон диҳед. барои дар бисёр ҷойҳо такрор нашудани ҳамон як рамз функсияҳо ихтироъ карда шудаанд. функсияҳо блокҳои асосии сохтори барнома мебошанд. аниқтараш ҳоло дар намуди мисол дида мебароем ки чӣ гуна як кодро дар бисёр ҷо истифода бурдан мумкин аст бо ёрии функсия. мана менависем. аввал функсияро эълон мекунем. функсия, номи функсия print, баъд қиматаш, яъне ки номе ки бояд ҷазанем. ман мисол менависам ки текст қавсҳо системавиро мекушоем. дар дохили қавсҳои системавӣ ҷойгиршавии текста эълон мекунем. ба кадом намуд чоп шуда нишад дар ҳамин ҷо эълон мекунем. мана мисол документ write мегӯма просто нависад. document write. خب text плюс хай аз сатри нав гузарад. берун аз қавси системавӣ мо метавонем дар дохили теги бодрамичия истифода барем, яъне дар дохили HTML. ман мисол менависам ки print hello world. аллакай hello world дар дохили ман инҷа чоп мекунад дар ҷои текст. қимати мо принта гирифтем. қимати принт худаш текстай дар ман ин ҷои текст ва hello world чоп мекунад. мана як бор мебинем асахрин карда. hello world чоп шуд. мо метавонем бисёр бо ёрии принт бисёр SMS-ҳоро чоп кунем. мана менависем print мисол менависем салом олам. сахрин карда мебинем. мана чоп шуд. ин як намуди функсия эълон кардан буд. хуб дуюм намудаш бо мешавад ки хай мана як тегия функсия эълон кунем. бо як тегиам хай функсия эълон мекунем. мисол функсияи ду адади ҷамъ мекардагие мегирем. add x y бо ҳамдигараш ҷамъ карданаш дар кора. поёнанда мегирем ки print x y аллакай маълум дар биҷо чоп шуданаш дар дохили мани текст чоп мешавад. хуб берунанда қимати add мебахшем. add мана мегирем ки мисол 10 x 10 y мана мисол 5. ҳар душа ҷамъ кунем чанд мешавад? 15. ҳол мебинем агар кодамон дуруст бошад бояд 15 чоп кунем. чанд шудин? 10 5. инҷа ҷои веркор ва плюс мондан дар кора. баробар мана ҷамъ кард. хай мана ин функсияҳай мо метавонем мани функсияҳои болон эълон кунем кадом вазифа иҷро карданаша. мана ҳозир инҷа просто текст чоп кун гуфтагием.
поёнанда ин аллакай дохили HTML ҳисоб мешавад. мо метавонем дар дохили HTML ам нависем. дар бисёр ҷо просто print гуфта дохили текстша чӣ дилхоҳ чӣ монда чоп карда метавонем. хуб бародаро, ин буд дарси 12-ами мо дар бораи функсия. дар канали мо бошед, подписатсия кунед ва видеоҳои моро интизор шавед. худо хоҳад ҳар ҳафта ягон дарси нав мепартомад дар ҳамин канал. хайр, то дарсҳои оянда.